мегӯяд гӯя бефарзанд барои аттестат таги чодар надорад ки ин как бута ягон айб мебиёра вайда ягон вай мебиёра вай фарзанд надора ай таги чодар буроя вай фарзанд надора аз хона буроя ҳами хеле мегӯянд хай якун откритан мегӯни инаш байнаш ки мегӯянд худатам мефаҳми уже. гулсараи 53 сола зиндагии 30 соли ахири худ қисса мекунад. танҳоиву бефарзандӣ ва бехонагӣ ӯро дилсард ва гӯшанишин кардааст. мегӯяд мушкилиҳои сахти рӯзгор ӯро гоҳҳо ба фикри худкушӣ мебарад. зиндагии чи ягон маънӣ надорад. фарзанд ки нестай хокат бодай гуфтагиам мукамбиро. барои ҳамин рӯзам ба гера мегузарад. як бор давлини зад. гулсара мегӯяд ҳанӯз 20 сол дошт ки бар пояи ишқу муҳаббат бо шавҳари аввалаш хонадор шуд. зиндагии муштараки онҳо 11 сол идома кард. аммо муроҷиат ба табибон ва табобат барои ба дунё овардани фарзанд бенатиҷа буд. онҳо аз ҳам ҷудо шуданд. 11 сол зиндагӣ кардам, ҷудо шудам. баъд дуюм бор гуфтам хай буром шавҳар кунам. он вақт хай мешуд. таваллуд хиёл мекардам ки мешава. баъд буромадам шавҳар кардам ки ягон фоида нашуд ваям шавҳар назоидам. баъд фарзандош рашк кардам. ба гуфтаи ӯ ҳатто зане ки фарзанд ба дунё оварда наметавонад дар ҷомеа ба як нафари нодаркор табдил меёбад. дигарон аз ҳузураш ба қавли худаш ҳазар мекунанд. одами бефарзанд маърака даромада наметавонад. ҳамин худаш барои одам худаш як қиния, ин худаш як вазбиния. медарои мепурсанд ки ин фарзанд дора, хай мепурсад ҳама ба ҳама мепурсад ки фарзанд дори, шудодагӣ ё домоддорӣ, хаб мешинӣ. барои ҳамин маъракаҳо мана дур кардаги ҳамин чиз. ӯ муҳоҷират дар русияро ҳам таҷриба кардааст. бо умеди ба фарзандхонӣ қабул кардани тифле ба Тоҷикистон баргашт, вале муроҷиаташ рад шуд, чун ӯ ҷои муайяни зист надошт. гулсара мегӯяд дар манзилҳои иҷора ба сар мебарад, аммо аз ояндааш ҳарос мекунад. ҳозирам бо ҳамин хонаҳои ҳар касда зиндагӣ мекунам, оне ки аз ҷонам сер шудагиам. мехоҳам як бор дар хонаи худам хезам ки осуда ҳеҷ ягон кас ягон чӣ нагӯяд. мегӯяд ҳамеша орзу мекард тифлашро рӯи дастонаш бигирад ва аз хушбахтии ӯ биболад. аммо ин ҳама барояш мисли рӯё аст ва танҳо метавонад аз хурсандиву бозии кӯдакон дар кӯча аз дур армон бишканад.